ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Рӯзи саиди ҷумъа муборак дӯстон. Мо имрӯз кукурузни ош кардем. беҳад бамазза ҳай. Ана мехалӣ мекунӣ, баъд зирбакшай булош мерезӣ. ҳозир ман мерезам. ана мехелай духтаро. беҳад оши бамазза ҳай. бе сабзӣ ва кукуруз тайёр мекунӣ. биринҷа камтарак таф дода кати кукуруз дам мепартоӣ, отдельно зирбак тайёр мекунем кати гӯшт. иш ба ваяй салати лечояй ма маҳкам кардаги будам бо имҷон, кати помидору болгару ҳамин хел. анаи чои лимон чояй духтаро тавсия метим. беҳад чои бамаззаи тайёри хушрӯвай. вичам беҳад хушрӯ мебиёяд. ана михе да як чашка наистагиай датанаш 4 столовай маленькие ложечки. ана михел ҳамин меандозӣ. беҳад ароматния бӯи лимон мекуна, бамаззая. дига ягон чиз илова намекунӣ. хоҳӣ ҳамин хел ба чои гарм мехӯрӣ, хоҳӣ оби ҷӯшомадаи хунукам андозӣ. ранги напиткаи магазин мешавад. беҳад хушрӯяй. мада маҳқулай. ма якум бор гирифтам, не ки мада беҳад маҳқул шид. дига ай мегирим иншоллоҳ. ана мехе дӯстони азиз, кадоми хурдеста иштиёи таом. бачакои мадам иштиёи таом рафта бозӣ карда омадан, гӯшна шудан, чой мехӯранд. ман мерам аку барфдозакунӣ. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, ана ман барфдозакунӣ биромадам. кӯдако биромада бозӣ карданд. анами ҷои ҳамая ҷазир кардиянд. барфоя ҷиқида. ҳозир ҳамаша тоза мекунам иншаллоҳ. даиҷа ҳама худаш барф тоза мекуна. пешои хонаҳошон ахчон тоза мекунанд, раҳоя дарожнико тоза мекунанд. бовар кунед, беҳад оромия берун ҳеҷ кам нест. боду ҳавои тоза, боду ҳавои гарми хушрӯ. магазин бор оварда, кампирако бор овардестия. Привет! Чё ты с санками ходишь? ҳамсояҳом будан, рафтам. ай, анаку барфоя тоза мекунам. ана мехе барфама тоза кардам. пишти дарвоза. ана мехе анами ҷоҳоято, анами ҷояма тоза кард. колодец дорем, мошин файрод мекунем барои оби колодеца кашидан. ана мехе тозаи хушрӯ кардам иҷоҳома. سی و 5 минут да ман анами қаҷора тоза кардам. акнун чӣ кор мекунам? чун ҳамешагӣ бо гӯспандора каҳ мекунам.
آو میتیم، شیر میتیم. همه انتظار انا کنه میورا که میتیم، آو میتیم چون همیشگی تکه نمی خیلیش میکرده. یکم بار دیدم. دوستان عزیز، انمی خیلی روزی سعید جمعه ما با برکت به انجام یافت. باقی سربلند و خاناباد باشین دوستان عزیز، در پناه خدا.